дар як сол ду маротиба баробаршавӣ шабу рӯз ба амал меояд ки онро эътидоли баҳорӣ ва эътидоли тирамоҳӣ меноманд. наврӯз вақте фаро мерасад ки эътидоли баҳорӣ ё баробаршавӣ шабу рӯз ба вуқӯъ мепайвандад. гузаштагони миллати тоҷик дар асоси илми дақиқ ҳамасола ҳисоб гузаронида вақти мушаххаси фарорасии эътидоли баҳорӣ ва омадани наврӯзро муайян мекарданд. баробаршавӣ шабу рӯзи баҳорӣ ин дар астрономия ҳодисаест ки дар он ҷо офтоб дар он вақт дар нуқтаи буриши хатҳои экватори эклиптика меояд. вақте ки офтоб дар маркази зоҳирии офтоб дар ҳамин нуқта, яъне нуқтаи буриши экватори эклиптика қарор мегирад, дар тамоми нимкураҳои замин ғайр аз қутбҳо шабу рӯз баробар мешаванд. аз гузашта намояндагони барҷастаи илми астрономии миллати тоҷик ҳисоб гузаронида лаҳзаи баробаршавии шабу рӯз ва фарорасии ҷашни наврӯзро мушаххас мекарданд. соли 2022 баробаршавии шабу рӯз бо вақти ҷаҳонӣ санаи 20 март соати 15:33 ва бо вақти шаҳри душанбе бошад ҳамин сана соати 20:33 ба амал меояд. яъне мувофиқи илми астрономӣ дар ҳамин вақт эътидоли баҳорӣ ба амал омада 12 соат шаб ва 12 соат рӯз шуда наврӯз фаро мерасад. ҳамасола лаҳзаи фарорасии наврӯз фарқ мекунад. аз давраи қадим тоҷикон барои муайян кардани нуқтаи эътидоли баҳорӣ хеле муваффақ буданд. аз он ҷумла умари хайём. вақте ки умари хайём тақвим сохт, ҳамин саршавии соли шамсиро дар нуқтаи эътидоли баҳорӣ овард. ин тақвим аз 365 шабонӯзу тақрибан 6 соат иборат аст. асаби он баъз саволе ба мо меояд ки барои чи ҳар сол, яъне фарорасии наврӯз дар вақтҳои гуногуни шабонӯз ба амал меояд. сабаб ин аст ки анамон 365 шабонрӯзи бутуну 6 соати дигар замъ мешавад. дар ҳамин сабаб ҳар сол, яъне баробаршавии шабонрӯзи баҳорӣ, яъне наврӯз, ин дар вақтҳои гуногун ба амал меояд. бо фарорасии наврӯз вуҷуди хурду калонро фараҳу хушҳолӣ фаро гирифта ҳамагон барои иҷрои суннатҳои он амал мекунанд. ин шабу рӯз омодагӣ барои таҷлили ҷашни наврӯз дар сатҳи баланд ҷараён дошта, аллакай сокинони мамлакат бо арҷгузорӣ ба таъриху тамаддуни гузаштаи пурифтихори худ барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни наврӯз омодагӣ мегиранд. мо ҷавонон бисёр имрӯз хушҳол ҳастем ки дар ватани мо наврӯз таҷлил карда мешавад. мо бисёр пазмон ҳастем ки наврӯзи байналмилалро дар ҷумҳурии тоҷикистон бо як дастовардҳои нағз дастовардҳои хуб истиқбол гирем. наврӯз нодиртарин падидаи фарҳангӣ дар тамаддуни ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. миллати тоҷик бо ин ҷашни аҷдодии худ пайваста ҳамагонро ба сӯи сулҳудӯстӣ, якдилӣ ва истеҳсоли неъматҳои моддӣ ҳидоят намудааст. кашфиёту офаридаҳои мо тоҷикон дар илми дақиқ дар ҷаҳон нодиртарин дастовард ба ҳисоб рафта, то имрӯз он истифода карда мешавад. наврӯз бо омадани эътидоли баҳорӣ ва баробаршавии шабу рӯз таҷлил карда мешавад. соли 2022 эътидоли баҳорӣ бо вақти шаҳри душанбе соати 20:33 ба амал омада дар ҳамин лаҳза дӯстдоштатарин ҷашни миллат наврӯз фаро мерасад. наврӯзшоҳи азизулло, Маҳмад Саиди Камол, шаҳри Душанбе, барномаи ахбор.